барои осон омӯхтани забони англисӣ хоб ози шумо дар як усул меомӯзонам. хоб усуле ки шумо ду калимае ки медонем аз ӯ бо як калимаи дигар месозем. чӣ хел? хоб видеоро лайк монем, рафтем. мисол калимаи лип лаб мешавад, стик чӯбча. ҳар ду инро якҷоя мекунем мешавад липстик лабсурхӣ. хоб калимаи дигар sun офтоб, flower гул. Sunflower мешавад офтобпараст. калимаи дигар arm даст. хоб chair курсӣ. ҳар душа якҷоя мекунем arm chair мешавад роҳаткурсӣ. ear гӯш, ring ангуштарин. earring мешавад гӯшвора. water об, melon харбуз. ҳар душа якҷо мекунем watermelon мешавад тарбуз. хоб видеоро сохранӣ кунем ба дигар дӯстон равон кунем ва видеои аз инам беҳтарро интизор шавем. бай бай.